салом дӯстон, лигаи миллатҳо дар олами футбол бо қувваи тару тоза ворид шуду мақоми муайяни худро пайдо кард. Агар соли гузашта ба ин чемпионат таваҷҷӯҳ камтар равона мешуд, имсол бозиҳои сатҳи олӣ мухлисони сершумори оламро водор карданд то бо диққат рақобатҳоро тамошо кунанд. Он мухлисоне ки лигаи миллатҳоро мусобиқаи беҳуда ва нолозим барои тарафдорону дарди сар барои футболбозон ва мураббиён мехонданд, пас аз бозии Белгия, Фаронса ва Италия, Испания андешаашонро бояд иваз мекарданд. امروز ما درباره همین و دیگر خبرهای مهم گپ میزنیم. فوتبال دستاوی در تنفس است و منتخب‌ها برای راه یافتن به جام جهانی سال 2022 در میدان با هم کار آمدند. کدام منتخب نمیخواهد که در این مسابقه با نفوذ بازی نکند؟ از این سبب همه واخیرها خیلی جالب و سزاوار تماشا هستند و برای بازم شوق‌ورتر گذاشتن آنها میتوانید از 1x استفاده کنید. آنجا با همه بازی‌ها کوفیشنت‌های بلند پیشنهاد میکنند و اینچنین همه تماشابینان کانال ما رو با پروموکد MG0777 در اولین پرداخت تا $100 بونوس انتظار است. ссылкаи бозӣ дар комментарияи این ویدیو. дар бозиҳои нимниҳоии лигаи миллатҳо ҳамаи футболбозон бо нақди ҷон бозӣ доштанд. хеле хуб аён буд ки ҳар як бозингари дар майдон буда барои ҷоиза мубориза мебарад. ғалабаи тимҳои миллии Фаронса ва Испания онҳоро ба бозии финалии лигаи миллатҳо баровард. ҳар дуи мунтахаб метавонистанд якунӣ маротиба ҷоизаро ба даст оранд. соли гузашта ба финал Нидерланд ва Португалия баромаданд. ин маънои онро дошт ки ин кишварҳои футболӣ метавонистанд як ҷоизаи дигарро моли худ кунанд. дар майдони сабзи Сан-Сиро беҳтарин бозингарон ба майдони набард баромаданд. дар ҳайати Фаронса мушкили асосии мубталои коронавирус шудани Нголо Канте буд. дар намудани ӯ Дидье Дешам аслан Адрен Рабиёро истифода мекард, аммо қабл аз финал COVID-19 то ба Адриан ҳам расид. дар сафи Погба дар хати нимниҳояи марказ Тучиамени ба майдон ворид шуд. Испания аввалин маротиба пас аз соли 2012 ба финали мусобиқа байни мунтахабҳо баромад. он замон испаниҳо дар финали чемпионати Аврупо Италияро сарнагун карданд. Фаронса бошад пас аз қаҳрамонӣ дар ҷоми ҷаҳон 2018 ва нокомӣ дар Евро 2020 боз худро дар финал дид. бозӣ дар қисми якум хеле эҳтиёткорона сурат гирифт. дастҳо ба хати ҳамла рафта ҳуҷумҳоро созмон медоданд, аммо дар зарфи беш аз 45 дақиқаи тайми якум танҳо як зарбаи рост ба дарвоза зада шуду халос. аслан дар бозиҳои байни ҳамаи тимҳои миллии Фаронса ва Испания ин ҳодисаи нав нест. бори охир ҳар дуи мунтахаб ба дарвозаи ҳамдигар соли 2006 дар замони Виера, Зидан ва Вилла гол зада буданд. дар ин дидор ҳам нимаи аввал ин чизро собит кард. пас аз қисми якуми рақобат чунон менамуд ки тақдири ин бозиро як гол ҳал карда метавонад. воқеиёти асосии ин набар пас аз дақиқаи 60 оғоз шуданд. аввалтар аз ҳама Тео Эрнандес бо зарбаи худ боло чӯби дарвозаи испаниҳоро санҷид. шогирдони ҷони Луис Энрике дар дақиқаи 64 ба ҳамлаи фаронсавиҳо ҷавоб гардонда тавассути Оярсабал аввалин голи ин бозиро ба ҳадаф расонданд. аммо фаронсавиҳо худро фаронсавӣ намегуфтанд агар як камбеки дигар намекарданд. бозии даври нимниҳоии мусобиқаро бар зидди тими миллии Белгия ҳеҷ кас фаромӯш накардааст. пас аз ҳисоби 2-0 ба нафи Белгиё танҳо содиқтарин мухлисони Фаронса ба муваффақияташон боварӣ доштанд ва иштибоҳ накарданд. дар ин дидор ҳам пас аз 1-0 танҳо 30 дақиқаи дигар монда буд. танҳо пас аз 2 дақиқаи голи испаниё ҳамлагари фаронсавӣ Карим Бензема ба саҳнаи асосӣ баромад. ӯ аз фосилаи дур зарба зада яке аз голҳои зеботаринро дар корномааш ба ҳадаф расонд. ҳуҷумкунандаи Реал як маротибаи дигар собит кард ки дар ҳамин шаб рӯз дар байни беҳтарин ҳамлагарони марказӣ ӯ бузургтарин аст. то дақиқаи 80 ҳисоб баробар буд, аммо дар баробари Бензема дар хати ҳуҷуми фаронсавиё боз Мбаппе аст. Килиан бо истифодаи суръати баланд аз дифоъгарон дур шуда тӯбро ба дарвозаи испаниё ворид сохт. дар ин ҳолат ҳамагон мушоҳида карданд ки Мбаппе дар афсайд қарор дошт, вале довари англис Энтони Тейлор ҳатто варо тамошо накарда голро ба қайд гирифт. дар навори такрорӣ дар баробари наздиктарин будани Мбаппе ба дарвозаи испаниё довар ба як чизи дигар таваҷҷӯҳ кард. ин расидани тӯб ба пои дифоъгари Испания Эрик Гарсия мебошад. طبق قاعده‌های فوتبال اگر دفاعگر دیده و دانسته با توپ حرکت کند و پس از رسیدش توپ تا به حمله‌گر رسد آفساید نیست. ما از همین چیز را انتونی تیلر دلیلی حساب کردن گل شمرد. تیم ملی فرانسه بین منتخب‌ها یگانه دسته شد که هم قهرمان جهان، هم چمپیون اروپا و هم قهرمان لیگ ملت‌ها گردید. در بازی برای جای سوم تیم‌های ملی ایتالیا و بلژیک رقابت کردند. پس از شکست در دور نیمه‌نهایی کورتوا اشاره کرد که برای او جای سوم هیچ اهمیتی ندارد. حتی
сармураббии мунтахаби Белгия Роберто Мартинес дар нишасти матбуотӣ ишора кард ки мақсади онҳо ҳамеша беҳтарин шудан мебошад, вале барои итолиёвию бозии мазкур муҳим буд. Гап сари рейтинги FIFA меравад ки дар он 8 дастаи аввал ба қатори тимҳои сарчин шомил мешаванд. Италия мавқеи худро дар ин 8гона аз даст доданӣ нест. Белгия бошад дар зарфи 3 сол дастаи якуми рейтинги FIFA буд. ҳамакнун белгиё метавонанд аввалин маротиба пас аз соли 2018 мақоми якумро аз даст диҳанд. Италия бо шарофати голҳои задаи Барелла ва Берарди ҷои сеюмро моли худ кард. Ягона голи Белгияро Кетеллар дар дақиқаи 86 ба номаш муҳр зад. Ромелу Лукаку ва Эден Азар бо сабаби осеб дар ин бозӣ иштирок накарданд. Неймар ишора кард ки ҷоми ҷоҳони соли 2022 барояш бо пироҳанҳои мунтахаби Бразилия охирин мусобиқа хоҳад буд. Ба фикри ман ин охирин чемпионати ҷаҳон хоҳад буд. Ман ояндаамро ҳамин хел мебинам. Намедонам ки пас аз ҷоми ҷаҳон қувва ва нерӯи рӯҳонии бозикунӣ пайдо карда метавонам ё ин ки не. Аз ҳамин лиҳоз ман ҳамаи корро бари он анҷом медиҳам ки дар ин ҷоми ҷаҳон баромади хуб дошта бошам. Орзуи асосии ман ғалаба бо мунтахаби Бразилия дар ҷоми ҷаҳон аст. Барои амалӣ шудани ин мақсад ман омодаам то ҷонамро дар майдон гузорам, гуфтааст Неймар. ҳамлагари ПСЖ вақтҳои охири аз муносибати мухлисон ба худ ибрози норозигӣ баён мекунад. Пас аз финали Копа Америка ӯ қайд намуд ки намедонам дигар чӣ кор кунам ки мухлисони Бразилия аз бозиам шод бошанд. Бозии охирин бар зидди Колумбия дар ҳайати Бразилия барои Неймар хеле заиф пасисар шуд. Ӯ ҳамеша иштибоҳ мекард. Дар 3 бозӣ бо пироҳанҳои тими миллии Бразилия Неймар ягон амали натиҷабахш надорад. Шояд мурғи дили не айз Бразилия ва футболи он шикаста бошад ки дигар шарафи ин кишварро ҳимоя кардан намехоҳад. Агар ӯ бо чунин рӯҳия ба Қатар равад, Бразилия бо чунин лидер ҳатто аз гурӯҳ намебарояд. Директори варзишии дастаи ПСЖ бо тамоми роҳи усул мехоҳад амлагари 22-сола Килиан Мбапперо дар даста нигоҳ дорад. Мусоҳибаҳои вақтҳои охири ӯ маълум мекунанд ки худи Леонардо ба ин кор он қадар бовар надорад. Ӯ ҳамеша гапҳои қуллабӣ мезанад. Мбаппе амлагари мост, ӯ дар даста бояд монад ва амсоли ин. То ҳол мухлисон ягон сухан атрофи қадамҳои ПСЖ барои нигоҳ доштани Мбаппе аз даҳони Леонардо нашуниданд. Вақтҳои охири Леонардо Реал Мадридро бо ҳар роҳ гунаҳкор меҳисобад. Мо мехоҳем ки Мбаппе дар ПСЖ монад. Ӯ 100% шарафи дастаи моро ҳимоя мекунад. Мбаппе нигини мост ва ӯ яке аз беҳтаринҳо дар олам аст. Ба фикри ман нисбати Реал бояд санксияҳо ҷорӣ шаванд. Онҳо ҳамеша дар бораи Мбаппе сухан мекунанд, гуфт Леонардо. чунон менамояд ки ягон кас нисбати Реал ягон хел таҳрим ва санксияро ҷорӣ кардан намехоҳад ва мадридиҳо дар бораи Мбаппе ҳамеша хоҳанд гуфт. Сар карда аз президенти даста то мухлиси оддӣ ҳамеша номи Мбапперо ба забон хоҳад овард. Леонардо аллакай пайд мебарад ки ба фарқ аз мавсими гузашта ин навбат ҳамлагари фаронсавиро нигоҳ доштан ба маротиб душвор мегардад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин таом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр дар паноҳи Аллоҳ.